дар нашри навбатии бахши аҷоибот мо дар мавриди футболбози шинохта ва маъруфи аргентинӣ ки дар дастаи барселонаи испания бозӣ мекунад, ин Леонел Месси мебошад, ба шумо маълумот медиҳем. Леонел Андрес Месси Кучитини 24 июни соли 1987 дар шаҳри Росариои Аргентина таваллуд шудааст. футболбози аргентинӣ ҳамлавар ва капитани клуби барселонаи испания мебошад. аз соли 2011 капитани тими миллии Аргентина ба ҳисоб меравад. нишондиҳандаи беҳтарин дар таърихи Барселона ва Аргентина чунин оварда шудааст. коршиносон ҳамчун яке аз беҳтарин футболбози замон ва яке аз беҳтарин бозингари ҳама давру замон Леонел Мессиро эътироф кардаанд. Лео Месси хатмкардаи академияи футболи Барселона буда аз синни 17 солагӣ дар ҳайати асосӣ бозӣ мекунад. аз он вақт дар якҷоягӣ бо клуб ӯ 10 унвони футболи Испания, 4 ҷоизаи Лигаи Қаҳрамонҳои УЕФА, 6 ҷоми Испания, 8 суперкубоки Испания, 3 суперкубоки Аврупо ва 3 чемпионати ҷаҳони клубҳоро ба даст овард. вай 6 маротиба беҳтарин нишонзани Лигаи чемпионҳои УЕФА ва 7 маротиба чемпиони чемпионати Испания буд. дар солҳои 2005, 2007, 2013, 2015, 2017 ва 2019 ӯ беҳтарин бозингари сол дар Аргентина дониста шуд. 10 ҷоизаи охирин ҳамчун беҳтарин аргентинӣ дар хориҷа муаррифӣ шудааст. солҳои 2009, 2010, 2011, 2015, 2017, 2018 ва 2019 ӯ беҳтарин бозингари чемпионати Испания дониста шуд. соли 2009 вай аз ҷониби УЕФА беҳтарин бозингари сол дар футболи клубҳои Аврупо ва беҳтарин ҳамлагари Лигаи чемпионҳои УЕФА муаррифӣ гашт. худи ҳамон сол ӯ туби тиллоиро ҳамчун беҳтарин футболбози Аврупо ва туби алмосро ҳамчун беҳтарин футболбози ҷаҳон аз рӯи баҳогузории ФИФА гирифт. футболбози ҷаҳонӣ соли 2010 барандаи аввалин ҷоизаи якҷояи Френч футбол ва ФИФА мебошад. соли 2011 ӯ беҳтарин бозингари Аврупо шуд. аввалин барандаи ҷоиза барои беҳтарин футболбози сол дар Аврупо гашт. барандаи шашкаратаи кафши тиллоӣ 2010, 2012, 2013, 2017, 2018 ва 2019 интихоб гаштааст. моҳи марти соли 2012 Лео Месси дар ҳамаи бозиҳои расмӣ барои Барселона рекорд гузошт. 234 голро ба самар расонидааст. инчунин дар мавсими 2011-2012 вай дар чемпионати Испания рекорд гузошт. 50 гол дар як мавсим задааст. дар моҳи марти соли 2014 вай рекорди 87-соларо оид ба голҳои бештар дар таърихи Барселона шикаст ва нишонзани голҳои зебои худро ба 371 гол расонд. 25 ноябри соли 2014 ӯ 71 гол зада рекорди голзани Лигаи чемпионҳоро шикаст. моҳи апрели соли 2017 дар синни 29 солагӣ ӯ голи 500-умини худро дар бозии расмӣ зад ва дар таърихи футболи Испания ягона футболбозе гардид, ки барои як клуб аз нишондиҳандаи беҳтарин дар таърихи Эл Классико ва дербии каталонӣ дониста шуд. дар соли 2005 ӯ дар тими миллии Аргентина бори аввал баромад кард. вай ҷавонтарин бозингарест ки дар ҷоми ҷаҳон гол задааст. дар ҳайати дастаи ҷавонон ӯ қаҳрамони ҷаҳон гаштааст. соли 2005 беҳтарин футболбоз ва беҳтарин нишонзани мусобиқа ва қаҳрамони Олимпиадаи 2008 гардид. дар ҳайати дастаи мунтахаб барандаи медали нуқраи ҷоми ҷаҳон 2014 бозингари беҳтарини мусобиқа дониста шуд. ба тими миллии размии Аргентина ҳамавақт дохил карда шудааст ва дар ҳайати асосӣ ба майдон мебарояд. ин буд хабару маълумотҳое ки доири Леонел Месси ҷамъоварӣ намудем ва ба шумо пешкаш намудем.